Салом алейкум, дӯстон. Ман ҳозир мерам магазини ДМ. Бояд гирам краска. Барои рӯз якта кеди сафед доштам, шуштум шуна ва ҳамун кедиём рангшон баромада шид розовый. Барои ҳамин ҳозир мерам ДМ, мебинам краскора, ҳастан краско ки дар стиральни мошина меандозим ва метуни ранга алиш кунӣ, ранги либоса, ранги обувя. Барое ки кедиём латагӣ будан, фикр мекунам ки мешава. Бинам чӣ ранг дорам ва фикр мекунам ки сурх мекунам шуна. ба шумо нишон медим ки вообще чӣ гап шидаги қати ҳаваё чӣ ранг шидан ва баъди краска кардан мебинем кани мегира краска ҳаваё ки не. Камтарак шаҳрмона нишонтон метим. Да иҷа дорем мактаб барои синфҳои 1 то 4. Идрис по месту прописки да ҳамиҷа регистратсия кардагие да ин мактаб. Не ки айрӯи ки аутизм дора ин мактаб омадан наметона. Ча наметона, метона омадан. Иҷа кӯдакое ки даже диагноз дошта бошанд, майёвӣ дошта бошанд, метавонанд мактаби оддӣ биёянд хона. Қатишон бо ҷудо як ё мегам 1:1 Betreuung ё ин ки Schulbegleitung. Одаме ки дар ҳамин мактаб як муаллимаи дигар фақат барои кӯдаки шумо қати ҳавай ёрдам мекунад, дарсша кардан, хӯрданша и так далее. Не ки ман Идриса мактаби оддӣ дода намехостам, барое ки намедонам чале ки тарс доштам, ҳоли Идрис гап намезана. Агар ки бигем ки мобинг нест дар Германия травля нест, то хато мекунем. Ҳатто мактабои спецшколаи Германия даже ҳамин чиза дора. Мо чале ки намедонам гуфтем дар шумо ё не, ҳамин падару модарои урдузабоне ки дар Германия ҳастем ва кӯдакои маёб дорем дар фейсбук як группа, номаш «Особые дети в Германии». Дар уҷа мо ҳамамон историёи худмонро нақл мекунем ва опити худмонро нақл мекунем ки зиндагимон чӣ мегзара ба ҳамин кӯдакҳо. Барои ҳамин бисёриё дар мактаб проблема доранд, қати ҳамсинфо. Спецшкола дар кӯдакҳо метавонанд ки ҳамдигариш қати ҷанг кунанд, ҳамдигариш қати разбор кунанд, нофаҳмӣ кунанд. Не ки мактаби оддӣ ин чиза зиёдтар дора. Это, конечно, бесспорно. Омад ки Идрис мактаби оддӣ мерава ё ки специальная школа мерава, ман гуфтам ки спецшкола. баъзе падару модар намехоҳанд додан ӯ мактаб буда, мегӯянд кӯдака мактаби оддӣ рава, не ки зиёди кӯдакҳо азоб мекашанд. Намешава. Вақте ки кӯдакат як проблема дора, ман фикр мекунам ки падару модар бояд фикр кунанд ки ҳамун проблема ҳаст ва як чизи мақсад сохта нест ки мо бигем ки окей, это хоҳиши ман намехоҳам ки вай уҷа рава. Не, вай мерава азоб мекаша, кӯдаки худаш дар уҷа азоб мекаша, не ки гап зада наметавона, шумо дар ҳеҷ ра намега. Поэтому ба фикрам ки лучше дар ҳамун ҷое ки кӯдако ранги худаш ҳеҷ гап не. Дар иҷа ҳеҷ ка бекор намонда, бовар кунед, ҳатто кӯдакизм кор мекунад. Барои ҳамин кадом мактаб мерава, это уже небольшая проблема. И бачакои кабуд барои мусори коғаз. Дар иҷа мусора сортировка мекунанд. Коғаз ҷудо, пластик ҷудо. Ва вақте ки рӯзаш омад, календар доранд, нигоҳ мекунӣ, рӯзаш ки омад, кӯчада мебароранд ва мошин омада мебаранд. ҳар як кӯча ба худаш рақам доранд дар ҳамон календар.
ва по очереди мебарам. И диване ки дар иҷои истифодагие барои мебеля бировардан, мебели кӯҳна. Иҷам як занг мезанӣ, якта запис мегирӣ ва як рӯзи муайян метиҳам тоже ҳамихе мебеля мебарорӣ, мебиён мебарам. Переработка мерава ҳамаш. Омадам магазини даем ва дар омадан мебинем озе ки чӣ ранг дорам. Ман гирифтагӣ будам ранги сирх надорам, дорам сиёҳ, савзак ранги оливки, кабуд. Иҷа нест, иҷа дора фиксатсия, и фиксатсия ва рангоша ами рангои тёмния намегирам. Ман фикр кардам ки проба кунам. Айсар сафед кардам ҳама ки тёмад. Бо як попиткаи дига мекунем. Ира меандозам ва ира меандозам. По идее дар билизна бояд сафед мешуд, ки проблемаш дар оя ки сафед мешуд, ки ранги сирх бо мезанаш. Бибинем. Сирха кофта мегардим. Ранги сирха бисёриҳо мегиран, краска мекунам барои ми сирх. Оранжевый буд нест. Шаҳри мо майда, дар иҷа ҳеч кабар ба телефона мегардам. Зо мекашам даштам. Мегардонам тараф, камтар съёмкато мекунем шомад. И тараф да мо бо як мактаби дига дорем барои ҳамхе барои синфҳои 1 то 4 ки дар иҷа кӯдакоӣ мехонанд ки камтарак хонданшон сустаракай. И тараф да мо қавлистон дорем. Аз нишонтон метиҳам қавлистонашон беҳад хушрӯй, опрятно, тоза. Одам рост ранге худмонихони холникай ку хеле надорам. Ама нигоҳ кунед хеле ҳамхе кушодагия бисёриҳо ҳамира ҳаққати мераванд ранги парк. И тарафта бо як мактаби дига дорем. Мактабои мо зиёда шаҳр мо майда ина ки мактабу садик беҳад зиёд дора. Садикошон шояд 20-25 садикай. Населенияи шаҳри мо 30,000 одам. Фикр мекунам 30,000 одам ба қарибӣ барои чизе хонда будам. Ва 25 садик дорам. Барои ҳамин қати ҷо проблема нест. Не ки дар шаҳрҳои калон одамо 1 соли 2 соли дар очеред меистанд ки дар садикшон ҷо пайдо шава. Баъзеҳо 3 соли, баъзеҳо кӯдак ҳамин таваллуд мешаванд, меран регистратсия мекунанд кӯдака ки ҷо пайдо кунад 3 солагиш дар садик. Кӯдакои мара Аниса ман ай 5 моҳагӣ садик дода будам, барое ки бояд мерафтам курси немисӣ. Ва Идрис ай 3 солагиш рафта буд. Ва рафт садики оддӣ, қазоб кашид, барое ки дар садики простой кишка кор кардан намехоҳад. Дар уҷа дар садики простойда 25 кӯдак ва 2 воспитател дорам. Идрис як кӯдакие ки дар худаш як воспитатели ҷудо дар кора. Ба ҳамин кора кардам. Дидам ки намешавад, майда буд, внимание бисёр дар кор буд. Я воспитатели дига танҳо барои Идрис омада буд. Иҷада Förderschwerpunkt Sprache, иам спецшкола ҳисоб мешавад. Förderschule агабган и ҳамаш спецшкола ҳисоб мешавад. Не ки ин мактаба специальностиш гапзанияй. Кӯдакое ки гапзанишон қиинай, кӯдакое ки камтараки заикатса мекунанд, кӯдакое ки забони немисира нағз намедонанд, мехонанд дар ин мактаб. Ва кӯдакое ки ягон хел диагноз доранд, не ки именно қатъи гапзанӣ проблема доранд, дар ин мактаб. Ҳастлай бо ҳамихе Förderschule қатъи умственная отсталость, geistige Entwicklung, ҳастлай қатъи körperliche und motorische Entwicklung. Вақте ки кӯдак
ва моторика қати проблема дора ҳастай лернен кӯдакое ки хонданшон қинай оиди мактабо ман метавонам шумода ҷудо як видео кунам ва фаҳмонтонам ки чанд намуд мактабе дар Германия мактабои оддишонам чанд намуда чанд ступень дора ана дар пеши хона бо и мактабе и гимназия дар гимназия Германияда ҳар кас хонда наметавонад гимназияро хонданаш камтар қимтатакай не ки чизи баланд дора образованияш очень даже ценится бигем дар шаҳри мо ҳамин 3-4 мактабе ва 25 садик бо ҳастанд ки кӯдакое ки аи шаҳр дига мактабо мераванд и тарафда садик и садик интегратсион садикай на танҳо кӯдакои оддира қабул мекунад балки кӯдакои ки ягон диагноз доранд қатъи ҳамеё дар як группа и хеле садико дар шаҳри мо қариб 5та ай ҳами 25та 5таш ҳамихе интегратсион садик ки кӯдако аралашанд аки чихе аралашина идрис дар як группае ҳасте ки 15 кӯдакай ҳамаги хели садико вақте ки группа дар омад ягон кӯдаки қатъи диагноз ки қатъи маъюбӣ ай 10-15 кӯдак зиёд намекунанд группада барое ки на идрис наметавонад вақте ки кӯдаки зиёд вай нервничать мекунад гирякнида медарояд доранд кӯдак 5таш фикр мекунам 5таш ҳар хел диагноз дорад есть як духтарча қатъи ДЦП идрис қатъи аутизм як кӯдак қатъи касали дил як кӯдак дорад проблема қатъи чашм ва як кӯдаки дига барвақт таваллуд шудагие садики калон ҳисоб мешавад дар шаҳри мо 8та группа дорад ва 8 группа 3 группаш анамхи интегратсион кӯдако дорад омадам хона кӯчамонда расидам мерам аввалшда ки диёма нешон тар мекунам аниҷан ту нишонтон тем ки ё чӣ шидям ана ҳамихе ки ду сафед будан сафеди ранги ана ҳами шнурокош будан ҳатто мерасам дастам ранг мешавам ман бидизнада тарк кардам и ҳамаш рафт неки анамхе меиста бо айдрини ана ҳами кожаш мебуроя сирхи чӣ ба ин мебуроя ва ба кадом сабаб ман намедонам ин чӣ ба ин хелияй ака хай ҳамира латагӣ кардем бугу намегирен рангша камтарак кунен фикр кунен ки одам ҳамира мешӯя ранг маҳира бояд ҳози айсар тарк кунам лакосте уже не те агане и гимегон подделка не лакосте но ҳамин рангбуроиш беҳад безеба слишком бад гузарондан ман намедонам чӣ шакидагӣ андрини ҳами полоскошонда ки и саб сирхай барои ҳамин чизои гирифтагим дорам мегум ҳози аввал камтар тарк кунам нашум мошинама беҳуда танҳо барои ҳамин якта гирё накунам иҷо мумкине ки тарк кардам мемонам таршон мекунам баъд мебинем чӣ гап мешава ҳар душа мерам ҳамаша меоне ки ай ҳар душа раваш мекунам што прям поэффективни бошад ва шуморо мегирам қатъи дар як қиссаи кеди сафед мирамо чикор мекунем ҳама хуб мешид агар ки ман ранги сирх меёфтам ҳамира мегирифтам краска мекардам мумкин логотипш қатъи и полосош наметофт неки сливаться мешид неки все равно катнется лучше так чем намехе хостам сиёҳ кардан охира бине и сирхам ҳамех метаи ки бечора сиёҳ шава шон кардам мебинем чӣ гап мешава имрӯз эксперимент приключение ки дуи мо давом дорам
ассалому алайкум ба ҳама. имрӯз рӯзи дигар аст. Дина ки тарк карда будам сафед шид, не ки баъде ки баровардам бо ҳамон хел сурх шид. барои ҳамин гуфтам маки дар Kaufland ранг зиёдтара. мерам ози Kaufland автобуси читагия ҳеч кам нест. инҷа каничка монай ҳозир 5-10 дақиқаи дига ва ҳай мекунам. мерам бибинам дар Kaufland агар сурх боша сурх мегирам, сурх мекунам шуна, барои ки фоида надорад. ҷои мактабиро овардам. ҳамин ҳафта ёки ҳафтаи дига максимум омада. идрис даром харид кардан дар кораи мактаб худаш список метиҳа, менависа ки чӣ дар кораи ва ай ҳамун чизо бод мехӯре. хеле чизам гирифтан дар кораи шултута меганша барои кӯдакои мо ки мақсад синфи як меравам, мо гул метиҳем. иҷода барои кӯдаконам хеле шултута мегирӣ ва дар онша падарка пур мекунӣ. падарка ягон чиз барои мактаб ва кӯдак якум рӯзи ки мактаб меравад бояд ҳамин шултутара қатиш барад. зои без глютена дорам. ин тарафта полкаи русский. Здесь у нас уже полкаи польский. Турки ва айбараш китайское. Все. Супер. Выбораш бисёртар будай. ҳозир мебинам мегирам ё ай краска ёки ай майдо барои ки хондан дар кора ки чанд кам мебарам ки ду уқа зиёд краска дар коршон нест. ҳозир мебинам фирма ки расама ба иҷа дорам 350 грамм ва ин майдо дорам 150 грамм. гуфта намешавад яки намераса. барои ҳамин гирифтам ай иср ва якта барои фиксатсия. баъде ки ранга кадам бояд ира андозам, меқапаранша нафсар ва намеброям. рафтем дальше. Ина те самые красные дорожки, ки дар видеои пештарам гуфта будам барои велик. нимаш буд сар, и тарафаш просто велик кашида будем. упараи радам ам хеле сурх. ҳамин кроссовкиёмам ман шуштам дар стиральной машинка. ин кроссовкиём сафед шиданд, не ки вай сурх шид. бо хубиш дар чи яки ранги сурхи вай дар ин назар нагузашт. хеле ки сафед буд, ҳамон хел сафед истод. это хорошо. ондум стирал кардам ва мехоҳам ки ами бодикои анисам андозам. дутара меандозем барои санҷиш ки чӣ гап мешавад. пачкара ҳамаша намеандозем, танҳо нимша мерезем дар ҷое ки бояд ҳамин порошок бошад. стой ман мемонам дар баумвола барои текстил ва им ки дам удачи ва температураша беҳтараш дар 40 мондан. все. ранги простои стирка мемонем 40 градус, отжим 1400 и до встречи. надеюсь мешавад як ранги стирка. ранг омад.
что получается там. Хотя мешитки хами чира ранга да хиди хами вашмаши рехтан. Хилям вот уже все красное. Ждем. Мебельная машина. Мондум фақат ки ҳози паласкат кард машинка, не ки чӣ накард. Ҳози стоп кардам, баъди паласкания стоп кардам. Мемонум дар экстра курс 15-30 дақиқа барое ки и фиксатор да ба фиксатор иҷа навистагие ки 15 минут дар оби хунук. Барои ҳамин интихоб кардам градуса хунук, интихоб кардам 30 дақиқа. Дар ин 30 дақиқа ҳам мешва ва ҳам сар. Неки рангаш нағз гирифт. Сирф пушташ розовый шидам, барои ки ҷа серый буд. Ҷое ки сафед буд, сирф шид. Олибо гирим тамом шид. ҳамаш бинед чӣ ки дуи сафед мехи шоф дора ва инаиҷа камтараки нагирифт краска. Не ки фикр мекунам ки як ман мехостам ки ҳамин стелка краска нашава, не ки ирам краска шид. Ничего, но в принципе все хорошо. Да? Ҳамаш фирменная, она и фирмаи Лакосте. Чӣ ба рангшон баромад, ира ман намедонам. Мехостам кишнод ки сафед иста ва бодикое ки андохта будам қатике ди як ҷоя. И бодик шид сирх рисунок ҳамихе монд. Шоф тоже ҳамихе монд. Шоф сирх нашид барои ки ҳами ришта специальный материала, и материала намегира краска. Дуюм бодика тоже рисунок монд, сирх омад. Иёе ки иё ҳар се ира ман як ҷоя дохта будам барои ҳамин сирх шидан. Иёра сразу вақте ки дохтам ранга қапидан дахт, чун ҳар ди ира баъд дохтам барои мешид камтарак розовый цвет, не ки ама ними шид розовый, более такой духтари шид. Сафед буд барои ҳам бача ҳам дахта, не ки вот розовый, как-то вот так вот. Ёрам фикр мекунам, намедонам иша дар низ пӯшонда мешава ранги бачаги, барои ки ҳам рисунокаш более-менее. А вот этот уже прям как барои духтару шид. Мебинем ҷанам намедим, як ҷани духтар дорам дар ҳамин ҷа. Вот. А главная цель буд кеди я довольна.